Баъди хатми мактаби миёна ҳисобчии як бригадаи калони пахтакорӣ шуда кор кардам. Январи соли 1960, хай, бобои Миралӣ раиси колхоз буд, Худо раҳматиш кунад, муовини раиси колхоз ба соҳаи маданӣ маърифатӣ интихобм кардан, таъйинм кардан дар маҷлиси солонаи колхоз. Ҳамин расми Турсунои Охуноваи ӯзбекистонӣ дар журнали занони Тоҷикистон баромад, дидум. Қаҳрамони меҳнати социалистӣ будай, лавреати мукофоти Ленинӣ будай, ронандаи мошини пахтачинӣ будай. Баъд ҳамин журнала гирифтум, пеш бобои Миралӣ дуромадум, гуфтум: «Бобоҷон, ини зана кабини хеле меҳнат мекарда будай, пахта мечида будай, хай, додамо мекунанд, шумо чӣ?» Гуфтум: «Хай, морам иҷозат дитем, бобоҷон, мерем, мехонем, омӯзишгоҳда, пахта мечинем». Пеш котиби райком бура, иҷозата бита. Гуфт: «Ай, идея нағз». Гуфт: «Нағз». Журнала гирифтум, пеши котиби райком рафтум. Котиби райком Ҳаким Бобоев буд. Баъд гуфтум, ки маълум, хеле ини зана кабинем, мо ҳам мефорам, ки бихонем, мошини пахтачинида кор кунем. Хай, бениҳоят хурсанд шид: «Аҷоиб идеяи хуб, аҷоиб идеяи нағз». Давида ҳамин ҳамаи колхозҳоро телефон кард, ки қариам қари ҳар колхоза ба вазни худаш духтар биёрем, саҳари қатӣ омӯзгоҳда бихонам. Хай, мо бо 11 духтари дигар колхоз мошин таъмин кардан, сари ҷамъ мекардам, мебурдум, бегай меовардум хона ба хона. Хай, ба азобу қиняк ки мемонад духтар шада солҳои пеш. Хай, хулоса, ки сардори гурӯҳ будум, буд кадом ронандаи мошини пахтачинӣ, ҳуҷҷатша гирифтам. Ҳамон соли 60-ум худашла пахтачиниро сар кардем. Социалистӣ шудам, шаву рӯз кор мекардем, барои ман шав набуд, рӯз набуд. Хай, заминои дига, қишлоқо, дига участко дарои мекардам, мерафтам, мечиндам, ки қафо намонам, ғолиб шавам. Масъалаи химизатсия, комплекси механизатсияра монда. Баъд мара, баъд ҳамҷа биромадем, пленум шид. Ҷаббор Расулов гуфт: «Бачам, аки сардори бригадаи комплексӣ меша, якира бини, масъалаи комплекс механизатсияра мондан дар пленум, аки шумо як идеал мешин ва сардори бригада мешин». Майли, чизе ки хитоб бигин, мо ҳам солдати шумоем. Баъд ки бо ҳам шанбеда бо съезди партияи коммунистии Тоҷикистон буд. Баъд Ҷаббор Расулов бобои Миралиро гуфт, ки Миралӣ гу ҳам духтари мара сардори бригадаи комплексӣ таъин мекунӣ. Баъд бобои Миралӣ гуфт: «Ихудиш дарак надорам, мо вақтера сардори бригадаи комплексӣ интихоб кардем, 74 гектар замин дора, трактори ҷуфткуниш додем, трактори пахтачошакш додем, мошини пахтачиниш додем, кукачиниш додем, ҳамаша ҷудо кардем, додем, ина бирава, ҳамиҷа кора сар кунам». Хай, баъд пленум омадам, ман муовин будам, вақти мавсими пахтачинида пахта мечиндум. Рафтам, сардори бригадаи комплексӣ шидам. Колхозчи кам медоданд, ки қадбар культиватор кунанд. Вақтшидам хеле гап буд, ки пахтара ба клан накунам, даморо бисёр истифода набаранд, қадбар ки культиват кунанд, тарбузав ростаки ягон алаф бех пахтага мемонад. Хай, мекоридум, гнездовой мекоридем, қадбар культиватор мекардум, чима пахтама худам ҷуфт мекардум, бо чапар мекардум, пахтама мечошидум, культиватор мекардум, ба чиканкара мешид, дар пеши культиватор чиканка мебастум, тари мерафтум, дигар шарт шарт сари пахтара мезад, мерафт. Хай, пахта чинидам, пахтаи худман мечиндам, бо дигар қишлоқорам рӯй мекардам, мечиндам. Хулоса, ки то соли 69-ма ҳамин мошини пахтачинӣ, бригадири, муовини колхози, хай, кор кардам. Соли 69-м Зобобоев котиби райком буд, пахта чиндеста будем, ки омад: «Ҳар пахтачини чихела гард чанд дар сари даҳани, камизон пӯшидагӣ, мӯза пӯшидагӣ». Гуфт: «Бачам, ё бааста, як хаям қаҳрамон шидӣ, бисёр орзу доштӣ». Яъне кори вазминай, биё рӯед кинем мактаби олии партиявӣ, бирав хон. Ба гуфтум, ки хай, ман як идеяи дигам маълумоти олӣ гирифтанай. Қаҳрамон шудем. Ман гуфтум, хай, дак доштум ва рафтум мактаби олии партиявӣ. Рафтум соли 69, рафтум, 73-м буд кардам, Ташкента хондем. Баъд пахтачинимон бурдан. Ҳамун сол плани СССР оли пахташ наканда буд, то 19 декабр пахта чиндем. Баъд мара гуфтанд, ки ту ба даст мечинӣ ё ки ба мошин? Ма гуфтам, хаб, мошин боша, бо мошин нафта, ба мошин мечинам. Хаб, баъд гараж дар овардан, гуфтан, марҳамат, кадом иша ки мехоҳӣ, бичин. Гирифтам, ба мошин чиндум, пахта чиндум. Хай, ҳамуҷа 150 тонна пахта чиндум. Хай, раҳматнома рӯй кардам, бо басе карам ба бобои Мералирам. Баъд уҷо омадам, инструктор комитети партиявии райони Восе шидум. Ман як корро нотуғрӣ мекунам, баъд мега, ки инами ҷоша нотуғрӣ кардӣ, хеле кардӣ. Хеле камтар бо ҷанҷол мекунем, баъд мебинем, ки гапи маъқул мешавад, баъд дастира бой наметавонам, баъд пасон хеле гапябра мекунам. Агар сира бой битам, баъд вайрон мешавад. Фарзандои хуб дорем. Ҳамин ҳама вақт мегӯм, ки Парвардигор умри дуроз ба баракат шуд битам, лекин мара муҳтоҷ накунад. Ҳамин то мурдам, ҳамин бел, ҳамин чиз бошад, ки кор кунем, зиндагӣ баъд саломатӣ хуб мешавад. Охи, кампира мегӯм, ки биё, давление ҳамин, камтар кор накун. Мегӯяд, ки ман ҳамин кор накунам, касал мешавам. Хай, баъд меам, як кетманча дорам, кетманчаш қати кор мекунам. Хай, ҳамин зиндагӣ ҳамин хеле ҳамин ғайр айхо дига чизе намекард. Ҳамун як рӯз ҳамун дарахт шунидест, ҳамун як одам омад, гуфт, ки э бача, инҷа дарахт намешавад. Дар ҳақиқат, ҳамун соли аввал ман гулша маҳкам накам, дарахт нашид. Иҷо омадем, хона кардем. Хай, омадем, инҷа 9 сотих замин додан. Баъд хамда меҳнат мекардем, шура буда, хишча мечиндем, аҷиқша мечиндем, ҳам данаки дара баъд боғ кардем, ҳамҷо пиёз мекардем, ҳарчи охами гашмид мекардем, харбзав, бодринг, аму камда мекардем. Баъд як хоҷагии деҳқонӣ гирифтем. Баъд инҷа 5 гектар замин хоҷагии деҳқонӣ гирифтем. Ана 4 гектарш корами обияю, ами 1 гектари дигаш ботлоқ, шура, ботлоқ. Хай, дига ту кор мекунӣ, ами аз ҳалол нагирифтӣ, ами замини шура гирифтӣ, чӣ мешава? Хай, гуфтум, чизе шав нашава, ки меҳнат кардан дар кора. Хай, дига им замина ҷӯя каштем, я хов мондем, гов нестай, барповора ҷамъ мекунем, ҷӯя мекунем, рӯй мекунем, пору говора тапук намекунем, ҳамиҷа мекунем. Хай, хулоса, қадрахт овард шинон. Хеле шӯпаако будан охи. Як туми шӯпуфти дарахт чӣ мешава накун. Ба як нақл ба ёдам омада. Ҳазрати Хуҷа Хизр мегузашт, ки як мардак дарахт шуниста. Гуфта: «Ин мардак, ту чӣ кор мекунӣ?» Гуфта, ки ман дарахт мешунам. «Намебинӣ, боғ мекунам». Гуфта: «Инҷа боғ намешавад». Боз рафта, ки як одами дигар ҳандақ бирдеса, ҳамин бел дадашис, арақош рехтаги, ҳамин ҳандақ бирдеса. Баъд ҳамин гап ба ёдам зада. Вақте ки ба ҳазрати Хуҷа мегӯяд: «Чӣ кор мекунӣ?» Мегӯяд: «Ҳамин ҳандақа буд кунам, ишоро ба ҳам разу боғ мекунам, шоро ба ҳам разу боғ мекунам». Баъд ҳамин сухани ҳамин мард ба ёдам зада. Баъд гирша бридам, ҳандақ бридам. Баъд ҷуболора қариб 1 метр ё 70 сантиметр кор кардам, баъд дарахта шунондам. Хай, инам шураш гум шуд, ина дарахт шуд. Хай, ина 3-4 сола ҳамин васако меён, мехӯранд. Хай, боз ҷӯша мебаранд, бозорда зиндагишона пеш мебаранд. Хай, шукр, ки ҳамин чиро ки ҷаноби олӣ мегӯяд, ки 1 сотих замин, як майда замина холӣ намонад. Туғри мегӯяд. Хай, ҳамин кор кунӣ, зиндагит мешавад, ризқи рӯзит мешавад, оилата мехӯрӣ, мепӯшонӣ. Хай, кор ки накунӣ, ҳеҷ катара су наметаҳад. Бехош ҳар сол пору мерезем. Хеле шопҳо боғ шида. Хай, мехӯрем, ай баршон мефурӯшем, компот мекунем, варенье мекунем. Гов фурӯхтем, трактор овардем, землеи чуқуропастии ғайри корами ҳукуматӣ буданд. Навор кардем, пахта кардем, гандум кардем, парник кардем, ина бо Помидор мекунем, гандума мегирем, тарбуз мекунем, харбуза мекунем, бодринг мекунем, мош мекунем. Хулоса, ками меҳнат кунӣ, ӯ замин гандагӣ надорад. Меҳнат накунӣ, замини хуб ганда мешавад. Ганда яъне ки нокорӣ. Ана мо, шукрами, се бина, се бача маямҷи, ду бачи дуҳа тақсим шукадем ба зиндагӣ. Шукра, мехӯранд, каша говошуна метан, гандума мегиранд, ҷугорӣ мекунанд, говошуна метан, ҷугориша мехӯранд. Хеле қатъиями замин меҳнат карда омадестам. Замин шура, замина замин кардем. Баъд як тракторист, булдозерист омад ҳавор кунӣ. Ягу чикор мекунем замини шурара? Кӯдакҳо намакша дар сатилчо мевардоштан ва асо мебурдан, ина меобданаку. Мома ба говота намак овардем ай сарзамин. Баъд дига иниқа меҳнатш кем, тракториста бовардем, уҷоро ҳавор кун. Мега, иҷа замини кем? Гухаму замини ҳаво кардаги ту нест, аму шуразора шумо тари кардӣ, мо кӯш кардем. Хай, бачам, акаем кӯдакимон ки дар замин чишм ҳуй кардем, ки солое ки тракторо то сари замин нарафтана, 10 ҷо обшон мерехтан, че тезе будан. Об мекашидем, тракторо да мерехтан, ош ҷӯш меомад, аҷриқ мечиндем, посевной да ба тори сар хок мекашидем, заминои чуқур пастида мерехтем. Булдозер набуда, ки як булдозер ба куҷо мереса колхозда. Ма ҳамчун деҳқонам хеле тавсия метам, ки замина якум ки хокӣ када, ҳавор када чошидан дар кора. Ана вақте ки пахта ки биромад аз замин, ӯро калон кардан дар кор нест. Ами се-чор барга кишид, ягонаша дар сари вақт кардан дар корай. Ана доруш додан дар кор, культиватор карда дору додан дар кор, сари вақт об, ки ҳосилрез нашавад. Чиканкаша дар вақтиш мекунӣ, шохи беҳосилша мезанӣ. Хай, мак мекунам ами корора. Дар замин бригад будам, колхозда муовин будам. Ами корора бобои Мералӣ мефармидим, мо мекардем. Медидем, ӯ замино 40-45 сентнер пахта медодам. Бо ҳамун паяе ки мечиндем, ба хонаро меовардем, чанд сентнер дига дар танаям пая буд. Хеле мизя мекунем. Ҳозир нисбати хеле одам пахтаи мо хеле хуб бер мешавад, беҳай шукр. Ҳамин порина дар дуюм чинак ма 31 сентри ҳосил гирифтам. Замина меҳнат мекунӣ, роҳатша мебинӣ. Ба синну соли худ нигоҳ накарда, вақти зиёди айёми пирияшро бо замин мегузаронад ва зани ҳунарманд ва кадбонуи беҳамто низ ҳаст. Хидмат таъриф намекунам, ба дараҷаш ҳунармандам. Кирта медӯзам, ҷома медӯзам, тоқи медӯзам, банувасома ба бачаҳома мекардам. Хай, и хамиру фатир, гол, ҳамара мекардам, ҳамара мекардам. Ҳозирам як кели хамир кина, кулча кина, чи кина, мегум, ман рост кунам, ту бура кураки дигар так куроҳадаша хуб бримагаро мекунем. Хак баъд зан модарай. Ҳамин зан ки ҳар мавақт кори деҳқонию роҳбариам ки кунад, бояд ки кори модариша ҳеҷ гоҳ фаромӯш накунад. Ма айшав ҳамая пӯшоки мактабӣ буда тайёр мекардам, туг мекардам, то галстукошона дар устало мемондум, ҳар комша алоҳида, чӯрпошона барвақт тайёр мекардам, мемондум. Хорда мерафтам, хеле ма бирафтам, гоҳ мерафтам, хеле гоҳи бисёр гоҳ мерафтем. Хай, ҳам гоҳ омӯхта шудем даври роҳбарӣ бобои Миралӣ. Ҳозирам гоҳ мехезам, камкам рӯшанад, абдур заминам ё то меом ба сар замина ки рӯшани хушрӯ мешавад. Ҷавонои ҳозира бояд бисёр илм меомӯзанд. Хай, боам тавсия метам, ки майли биомӯзанд, бихонанд. Асре ҳаст, ки бесавод, беилм ягон ҷода раҳ намеёвӣ. Ана баъд бо кори деҳқонишуна, кори хоҷагишуна ҳеҷ гоҳ фаромӯш накунанд, барое ки писар бо падар мешавад, духта бо модар мешавад. Барои онҳо падару модари меҳнатӣ дар кор. Не, бачаҳои ма кор мекунанд, корои роҳбарӣ доранд. Ҳамин як меоянд, бовар кунӣ, ма таъриф намекунам, ҳеҷ. Қарор намешинад. Диди ки омадем ҷо пурмад бела гирифт, картошкаро о панҷа кард. Бачаи дигар боша, мега, мерам сар трактор панҷа кунам, намусбедията мекунад, бачаҳо меҳнатия. Ман кӯдаким ҳами хонада калон шидам. Ҳама корҳои хоҷагӣ, корҳои хона, ҳамара хуштоманам ёдам дода. Илоҳу баракат биёва, Парвардигор ҳазорсола шавад, сояш айсармон кам накунад, доимо хушбахт бошем ҳамамон. Нонпазӣ, овқотпазӣ, кори деҳқонӣ, гов, мол, ҳамара мегуфт: «Бача, мехел кунен, ухел кунен», гуфта нишон медод, мекардем. Хайр, чун одами саҳроӣ будан, мерафтан, одами коргар будан, мебиромадан, моро нишон медоданд: «Ичаша хел кунем, бачам, ира хел кунем, бачам», гуфта ҳамара нишон медоданд. Ягон пастию баландии зиндагида душворӣ накашидем, ҳамаи чиза нишонмон дода. То имрӯза дастгирӣ карда нишонмон додеста, фарзандакомонам хонондеста, нигаҳбин кардеста. То ҳозира ман миннатдорам. Ини давлати тинҷамонимон, сад бор шукронаи истиқлолият, сад бор шукронаи Пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки ба ҳама чиз расидем. Ӯ аз ҳамада хубаш ҳамин ваҳдату ягонагию тинҷию амонӣ шудааст. Мардум озод кор мекунад, мехӯрад, чикор мекунад. Заминҳоро ба деҳқон тақсим кард, 75 000 гектарро тақсим кард. Мардум ина гирифтан, президентӣ гуфта, гандум мекунад, гандума мегиранд, шӯрӣ мекунанд. Хо дига аида давлати тин мешавад.